салом дӯстон. Дар баъзан мавридҳо дар забони русӣ як калима ё ҳарф бо як намуд навишта мешавад, лекин дар хондан он гӯем иваз мешавад. Барои мисол мо что менависем, яъне ЧТО, аммо вақти хондан аллакай мо онро что мехонем. ҳоло мехоҳам шуморо бо баъзе аз чунин калимаҳо бо тарзи алфавитӣ шинос намоям. Инак рафтем. мо менависем часы, яъне часы. Вақти хондан мо мегӯем чисы. аҳамият медиҳем. ҳангоми навиштан зуб менависем, яъне зуб менависем ё улыбка менависем, лекин вақти гуфтан мо зуб улыбка мегӯем, яъне улыбка намегӯем, улыбка. ҳарфи В вақте мо фамилияи касеро менависем, хуб, барои мисол Иванов менависем, вақти хондан Иванов мехонем, ё лавка менависем, хондан лавка мехонем. Снег, яъне снег менависем, снег мехонем, снег. Год, лодка, яъне мо менависем лодка, ҳангоми хондан албатта мо лодка намегӯем ва мегӯем лодка. Хуб, лодка. Весна, этаж, яъне этаж менависем, этаж мегӯем. ё ин ки ложка менависем, ложка мегӯем. Этаж, ложка. Инчунин биёед аҳамият медиҳем ба анаин калимаҳо. Мисол грипп. Хуб, ба инаш плов, друг, 1 год, нож, раз, сказка, всегда, ошибка, ложка, просьба, вокзал, отбить, в парке, в шкафу, в саду. яъне барои мисол агар пеш аз калима В омада бошад, хуб, В омада бошад, он чун ҳарфи Ф хонда мешавад. В шкафу, в парке. ҳарфи С омада бошад, чун мебинем З хонда мешавад. С другом, с братом, с городом. дар охир агар Ц ё Ц бошад, он чун Ц хонда мешавад. Мисол учиться, одеваться, мыться, бори дигар учиться, одеваться, мыться. дар охир калима яъне ого ё его омада бошад чи о ва аво, яъне ин ҳам дигаргунӣ мешавад. Биёед инро низ мебинем. Того, какого, Молотова, Молотова, какого, того. хуб, чунин қоидаҳо дар забони русӣ бисёранд. Албатта мо дар дарсҳои оянда ҳатман ба инҳо, яъне ҳатман ба ин саволу масъалаҳо рӯшноӣ меандозем. Барори кор дӯстон, доимо муваффақ ва саломат бошед.